президент ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллиро тасдиқ намуданд. рамз дар шакли мудаввар таҳия шуда давродаври он бо забони тоҷикӣ соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ 2026 навишта шудааст. дар ин рамз офтоб, кӯҳҳою қуллаҳои барфпӯш ва домани сабзи замин баёнгари кишвари кӯҳистону офтобӣ ва табиати биҳиштосои тоҷикистон инъикоси ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба об ва ҳифзи пиряхҳо, биноҳои зебову нақбу роҳҳо нишона аз созандагиву ободонӣ ва сарбанду хатҳои барқӣ ибрози нурофарӣ аст. бинои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон парчам ва манораи боҳашамати истиқлол рамзи пойдории миллату давлат ва китоби кушода нишонаи донишу маърифат ва таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ мебошад.